ман метавонистам имрӯз фалсафа фурӯшӣ намуда бо суханони бузургони машҳур дар бораи ёфтани бахти худ нақл намоям. вале чӣ қадар зиёд ба гуфтаҳои донишманд сару кор гирем ҳам, агар батарейкаи майнаи сари мо нишаста бошад, ба мо ёрдам намедиҳад. масалан, агар майнаамон хушк шуда бошад. Не, ман шӯхӣ накарда истодам. гап дар он аст ки 75% майнаи сари мо аз об ташкил ёфтааст. агар мо обро кам истеъмол кунем, андозаи майнаи мо зуд хурд мешудааст. ҳатто машғулоти варзишии кӯтоҳмуддате ки дар ҳавои гарми тобистон иҷро мешавад, дарҳол майнаи моро ба об ташна месозад. статистикаҳо нишон медиҳанд, ки одамон аз миқдори зарурии об хеле камашро истеъмол менамоянд. ин маънои онро дорад, ки бисёриамон аз кам хӯрдани оби нӯшокӣ бо проблемаҳое, ки ба майнаи сарамон вобаста аст, дучор мешавем. чӣ қадар хушкшавии майнаи сар зиёд бошад, кайфияти мо ҳамон қадар паст ва мо ҳамон қадар асабӣ мешавем. вале агар организмамонро бо миқдори кофи об таъмин намоем, он гоҳ майнаи сари мо зуд андозаи лозимаи худро мегирад ва фаъолияти корашро устувор месозад. он гоҳ кайфияти мо низ хуб мешавад. албатта майнаро фақат бо як истеъмоли об қонеъ карда намешавад. аз ҳамин сабаб мавзӯи имрӯзаи мо фақат аз об иборат нест. ба олимон аллакай аниқ аст, ки одамони хушбахт нисбат ба одамони роҳафтода хубтар ва беҳтар кор менамоянд ва кашфиётҳоро низ аз чунин одамон интизор мешаванд. барои аниқ сохтани вобастагии бахти инсон аз ғизоашон экспериментҳои гуногун гузаронидаанд. дар як компания бузург коргаронро ба ду гурӯҳ ҷудо намуданд. якум гурӯҳ мисли одатӣ истеъмол намудани ғизои ҳаррӯзаашонро давом доданд, вале ба таомномаи гурӯҳи дигар миқдори зиёди таомҳое, ки аз растани тайёр мешаванд, дохил карданд. 18 ҳафтаи мушоҳида аз он шаҳодат дод, ки гурӯҳи дуюм аз гурӯҳи якум бо фаъолияти кор ва бо баланд будани кайфияташон хеле фарқият доранд. гурӯҳи дуюм аз якум камтар танбалӣ нишон дода хеле рӯҳбаланд мебошанд. эксперименти аз ҳама асосиро дар Англия гузарониданд, ки дар он эксперимент 80 000 одамон иштирок доштанд. таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ки ҳатто аз граммҳои истеъмоли сабзавоту меваҷот чӣ қадар хушбахт будани инсонро беҳад аниқ муайян карда метавонистем. чӣ қадар зиёд меваҳоро истеъмол кунед, ҳамон қадар хушбахттаред. ба хушбахтии шумо на миллату касбатон, на ҷои истиқомататон ва на дигар чизи шахсияти шумо алоқаманд аст. танҳо аз миқдори истеъмоли сабзавоту меваҷот вобаста будааст аслан. вале мо барои ёфтани хушбахтии худ ба дигар чизҳо хеле аҳамияти зиёд медиҳем. масалан, солҳои зиёд карьера месозем, мошин мехарем, либосҳои гуногун мепӯшем то зеботар буда хушбахттар бошем, вале ба чизи оддии физикӣ кам аҳамият медиҳем. аз ҳамин сабаб пеш аз медитатсия бо дигар чизҳо машғул будан ба чизи оддитарин аҳамият диҳед. аввал ғизои дуруст ва баъдан дигар чизҳо.